мана бонувони зебо, мана ин аз поёне ки қад зиёди кардааст, аз ҳамон ҷо мегирем. Мана аз ин ҷош пешак ва боқимондааш пуштак. Пуштаки мо 19 сантиметр аст. Мана хел кичен кунем бас аст. 2-3 сантиметр зиёдия. унҷоаш зиёдӣ мекунад, кушодиша 22 сантиметр, 44 мешавад. Бисёр вақт қад ки дароз ки бошад, мана инҷа фақат як пешак мебурояду аз поёнаш пуштак намебурояд. Шумо метавонед ки ҳамин дарозиш ҳатман бояд 44 бошад. Анам хел 44 бошад, метавонед пуштакро тарвузагиш қадида, мана хел баракиш қати гиред, мешавад. Хелам чӣ кор намекунад. Ана ҳозир аз мо туғри ҳамаш ки биромадагиай. Барои ҳамин ман аввал барои гул ба гул омаданаш аввал 22 сантиметр ҷудо мекунам. Ана хел 22 сантиметр ҷудо мекунам аввал. Бисту ин 44 мешавад. ан акнун аз ҳамин кашидагиҳои хатам ҳозир пора мекунем. мана дарозиашро 32 мондам, 27 ки бошад, 3-4 сантиметр зиёдӣ мондагӣ. мана инҷо 19 ки шавад, на 19 ҳаминҷам 1 2 3 4 сантиметр зиёдӣ мондагӣ. барои ҳамин қадр ним кулла рост намебураму, ҳаминро ним кулла мебурам. мана пешак, мана пуштак. ана ку ҳозир ба инҳо аз тарак тайёр карда, флизелин часпонда даҳани куртаро медузем. духтаракҳои зебо, мана гарданашро 7 сантиметр мондам. манам хел 7 аз инҷо ба инҷо 18 мондам. кушоди ҳамҷаро 5 сантиметр мондам ва манам хели любой фасонро кашидам. фасони ранги кӯзача меган или капелка меган, манам хели кашидем. ана ку инро мебурем. дар болои пешак монда, манам хел дар болош монда ҷойҳои нигинаашро меканем ва ҳамин хел медузем. якеткаи мо тайёр шуд. утюг мекунем акнун. болои ҳам монда, мана инҷошда клейкавина монда, камакак манам хел сарнишеб китвакошро мезанем. баъд болои пуштак да монда, бо пуштакбуриро ҳозир ман ба шумо навор гирифта нишон медиҳам. аз мо бояд тайёраш 17 биёяд, ҷоз қариб 18 омада, барои ман 18 монда. боқи мондаашро манам хел хат кашида камакак поён ам хел мекашам. инҷо да клейка монда, инро мечаспонам. пуштакро дуқада карда, ман хел пешакро дар болоаш монда, гарданро чен мекунем. гардани мо бояд тайёраш 16 биёяд. мо онро камакак манам хел туғри карда хат мекашем. фақат аз пеши куртача не, камакак иста. баъд китфашро туғри мекунем. аз инҷо бошад 3 сантиметр монда, манам хел ҳама ҳаминро мечаспонем. боз як бор кушода мебинем кани ҳамино туғри омадан кунҷ ба кунҷ. агар туғри набошад бо туғри мекунем. мана бинед слишкам наздики бад омадагӣ. барои ҳамин метавонем камакага поёнтар карда онро бурем. ё ки манам хел нукошро ба нук туғри карда вақти духтанда аз пеши ана ҳаминҷа сар карда гирдак медузем. ҳозир чиша мебурем, паплин болоакша мебурем. ман акнун аз таракро манам хел мемонам ки флизелин тарафи поён нигоҳ кунаду паплин ба шумо нигоҳ кунад. инро дар болоаш монда, мана ин материали бо паплинашро, пуштаки паплиниашро мана ин хел мемонем. ана акнун духтарои хушрӯ, мана инҷа мана ин хел медузему, иҷа медузем, баъд мобайнро медузем. қайчи карда онро гардонда бо гарданашро як бор дига медузем. мана хел бонувони зебо тайёр кардем. мана ҳамашро духтам. акнун мерка мегирем. ҳозир тайёри китфи мо 9. ман ҳозирашда 11 мемонам. ман хел хат мекашам. ман инҷои пеши остин 16
где-то 16 ним ҳозираш намемонам ва бо вақти буридан аснаровка бо тоғри мекунем. барам хеле хати рост шуд. дарози куртачаи мо 27 манҷа байнда 27 мекашем хатча мана тайёри ҳамҷа бояд 10 шавад. манамҷа мемонем 10 леки мо 27 нею ҳозирашда 28,5 сантиметр зиёдӣ мегирем. кушодии пеши куртачаи мо 32 мана 16 мо 1 сантиметри 34 мемонем. ман ми рости хат кашидагӣ бо як хати дигар мекашем ҳарфи пилус мешад. дидед нахе рақамаки пилус шуд. манамҷа нуқта центрш манамиҷа ҳаминҳоро ҳозир ҳамашро манам хе мечаспонем. акнун пуштакашро ҳаминҷаро чанд мондем 16 ҳаминҷаро ҳам 16 мемонем. инҷа ним сантиметр зиёдӣ буд инҷаро 16 мемонем. инҷаро мо 34 мондем 17 инҷаро қариб 19 мемонем барои бисёр калонтар биёд пушташ кушодтар биёд бо нағз. инҷаро часпондем мана дарозиш 19 бояд биёд мана 20 ним мана хатои кашидагӣ. мана дахтаракҳои хушрӯ кокеткаро тайёр кардем. мана пушт мана аз пеш. ан акнун давомашро дар наворҳои оянда қисми дуюм чихеле ки мегӯянд интизор шавед. давомашро бо часпонданашро ҳамашро бо навор гирифта ба шумо мефаҳмонам.